салом бинандагони арҷманди сархати хабарҳои радиои озодӣ, фарорасии наврӯз муборак бошад. дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи шурӯи ҷашнҳои наврӯзӣ дар тоҷикистон, сафари президент Эмомалӣ Раҳмон ба конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид ба Нью-Йорк ва нигаронии фаъолон аз поъмолшавии ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон, занозании гурӯҳии муҳоҷирон дар Русия ва хабарҳои дигар мегӯем. имрӯз дар тоҷикистон таътили наврӯзӣ шурӯъ шуд, ки то поёни ҳафта давом мекунад. ҳар минтақаи кишвар барномаҳои вижаи наврӯзӣ барпо мекунад ва баргузории ҷашни ҷумҳуриявии наврӯзӣ ҳам то поёни моҳи март дар назар аст. дар барномаҳои радиои озодӣ ҳам ҳамкорони мо дар бораи ҷашнҳои наврӯз дар минтақаҳои гуногуни ин кишвар гузоришҳо омода мекунанд. Президент Эмомалӣ Раҳмон дар паёми табрикиаш ба мардуми Тоҷикистон гуфт: дар замони соҳибистиқлолӣ на танҳо ҷашну оинҳои бостонии тоҷикон эҳё намудем, балки онҳоро ҳамчун падидаи дорои аҳамият ва арзиши умумии башарӣ ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба таври шоиста муаррифӣ кардем. Президенти Тоҷикистон гуфтааст, соли 13-ум аст, ки Наврӯз ҷашни бостонии миллии мо ва мардумони ҳавзаи тамаддуни он дар миқёси байналмилалӣ таҷлил мегардад. ин паёми Эмомалӣ Раҳмон замоне нашр шуд, ки раҳбари Тоҷикистон барои ширкат дар нишасти байналмилалии Созмони Милали Муттаҳид бахшида ба истифодаи об озими шаҳри Нью-Йорк шуд. дар остонаи нишасти об дар Созмони Милали Муттаҳид, ки бо ташаббуси муштараки ҳукумати Тоҷикистон ва Нидерланд барпо мешавад, гурӯҳи фаъолони мадании воқеъ дар хориҷ аз Тоҷикистон даъват намуданд, ки масоили поъмолшавии ҳуқуқи башар дар ин кишвар дар суханрониҳои ширкатдорони ин ҳамоиш матраҳ шавад. муроҷиате, ки шоми 19 март дар шабакаи интернет нашр шудааст, саркӯби эътирозгарони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар соли гузашта ва ҳодисаҳои дигари поъмолшавии ҳуқуқи фаъолону зиндонишавии онҳо ёдовар шудааст. қарор аст рӯзҳои 22 то 24 март дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорк конфронси об барпо шавад, ки дар он аз ҷумла президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз барномаи амал ба хотири ҳифзи оқилонаи захираҳои об суҳбат мекунад. ҳадафи конфронс ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи байналмилалӣ ба гармоиши иқлим ва паёмадҳои он, норасоии оби ошомиданӣ ва мушкилоти дигар мебошад. пешбинӣ мешавад, ки имрӯз натиҷаҳои интихоботи пеш аз муҳлати парлумонӣ дар Қазоқистон эълон хоҳад шуд. тибқи гузориши Комиссияи марказии интихоботи Қазоқистон, дар овоздиҳии дирӯза каме беш аз 12 миллион райдиҳанда барои интихоби 98 вакили мардумӣ овоз додааст. интихобот як сол баъди эътирозҳои пурхушунати зидди ҳукуматӣ ва саркӯбҳои бераҳмона барпо мешавад, ки бо марги камаш 238 нафар анҷомид. марказҳои пурсиши афкори умум тахмин мекунанд, ки ҳизби ҳокими Амонат бо 53% райҳо пешдаст хоҳад шуд ва се ҳизби дигар марраи 5% вуруд ба парламентро убур хоҳанд кард. натиҷаи ниҳоии овоздиҳӣ имрӯз эълон мешавад. бинандагони муҳтарам, тафсилоти бештар дар бораи интихоботи парлумонии Қазоқистон дар барномаи ояндаи ахбор ва сомонаи радиои озодӣ пешкаш мешавад. имрӯз 20 март агар умр вафо мекард, ҳунарпеша ва ҳаҷвнигори маъруфи тоҷик Убайдулло Раҷабов 82 сола мешуд. Убайдулло Раҷабов яке аз камтарин ҳаҷвнигорони касбии Тоҷикистон буд, ки ҳама саҳнаҳои театрӣ ба номи лоҳутию, намоишномаҳои телевизионӣ ва ҳам дертар дар ҳайати театри таъсисдодаи худаш Оина табъи тамошобинонро шод мекард. имрӯз дар барномаи ахбори озодӣ ҳамкорони мо аз маросими ёдбуди ҳунарпешаи маъруф гузорише тақдим мекунанд. мавзӯи дигаре, ки дар барномаи ахбор баррасӣ хоҳад шуд, сафари расмии раҳбари Чин Си Ҷинпин ба Москав аст. президенти Русия Владимир Путин дар остонаи сафари Си Ҷинпин, раҳбари Чин ба Москав аз ҳамкориҳо бо ин кишвар ситоиш кард. Ҷинпин баъди сеюм бора интихоб шуданаш ба мақоми раёсатҷумҳурии Чин ҳафтаи ҷорӣ бо аввалин сафари расмияш ба Русия меравад ва ин дар ҳолест, ки инзивои байналмилалии Путин боло мегирад. рӯзи 17 март додгоҳи байналмилалии ҷинояти ҷангӣ барои ҳуҷуми Русия ба хоки Украина қарори ҳабси Путинро содир кард. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. дар пайи як задухӯр дар Москав даҳо зодаи Тоҷикистону Ӯзбекистон дастгир шуданд.
бино ба иттилои телеграм-канали база задухурди гурӯҳи муҳоҷирон ки кормандони сохтмони муҷтамаи биноии истиқоматии остров буданд субҳи 18 март рух додааст. Ба қавли манбаъ ҷанҷол барои истифодаи ошхона ва навбати ғизохӯрии муҳоҷирон сар задааст. дар натиҷа беш аз 50 муҳоҷир бо истифода аз арматураву булға занозанӣ кардаву чандин нафар бо ҷароҳатҳо ба бемористон интиқол ёфтанд. даҳҳо ширкатдори дигари ин занозанӣ ба шӯъбаи полис бурда шуданд. муноқишаи муҳоҷирон дар ҳоле сурат мегирад ки Русия муҷозоти муҳоҷирон барои иштирок ва ҳамроҳӣ дар занозаниҳои дастаҷамъиро сахттар намудааст ва ба онҳо хатари ихроҷ аз он кишвар таҳдид мекунад. хабари дигар дар марз бо Тоҷикистону Афғонистон машқгоҳи нави ҳарбӣ бунёд мешавад. Азия плюс хабар медиҳад ки бо ин ҳадаф ҳукумати Тоҷикистон дар ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба вазорати мудофиаи кишвар қитъаи замин ҷудо кардааст. қарор аст дар тамрингоҳи нав машқҳои мунтазами тактикӣ ва тирпаронӣ гузаронида шавад. то кунун вазорати мудофиаи Тоҷикистон дар ин робита ҷузъиёт надодааст. Тоҷикистон бо Афғонистон 1400 километр марзи муштарак дорад ва мақомоти тоҷик мегӯянд аз назари амниятӣ ва таҳдиди гурӯҳҳои ҷангиву мусаллаҳ ин марз осебпазир боқӣ мемонад. феълан дар марз бо Афғонистон дар вилояти Хатлон 2 тамрингоҳи ҳарбӣ Мумирак ва ҳарб майдон истифода мешаванд. ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби асъор. Бонки миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро барои имрӯз 141 сомонию 50 дирам, $1 амрикоиро 10 сомонию 91 дирам ва 1 евроро 11 сомонию 64 дирам муқаррар кардааст. қурби асъор дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. ин буд сархати хабарҳо. 4 соат баъд дар ахбори озодӣ вомехӯред.